علیکم тамошобинони азиз, ҳамагитон созен хубед? Мо ирӯз биромадем кӯча прогулка камтар, ҳаво беҳад хунук, барф бурдиста, шав барф бурда, беҳад барфи баланд, замино ях. тамошобинони азиз, намо хона омадем, прогулкаи мо тамом шид. бози хона медароему, билинчи камтар мепазем. сар мекунем билинчика ба мо чӣ маҳсулоту дар пурай. Ман имрӯз 1 литр шира мекунам. Дар 1 литр шир 3 дона тухм меандозем, 2 қошиқи калон шакар, 1 қошиқи калон рӯған, 1 қошиқчаи майда намак, 1 қошиқи майдача сода. Содара дар рӯш камтар хусус мерезем ки бӯи содаву бӯи тухма гира. Баъд ҳамаша хушрӯ кадан мекӯбем, аралаш мекунем, медозем орча. Орда медозем, ордам хушрӯ мекӯбем ки дурушта кулачаи орд намонад. ҳама маҳсулоташа духтем, анами хел мекӯбем, хушрӯ карда аралаш мекунем, дар дурӯш кулачаки орд намонад. Сковородкаро мемонем дар плита гарм меша, камтарак рӯған мекунему, сар мекунем, пухтани билинчика. آروم آروم تو گوشم بگو که میمونی، هر شب هر روز هر لحظه به یادم میمونی، ذره ذره از عشقت من دارم میمیرم. من تو билинчикои мо тайёр шуда, намихе омада. хайр, дар паноҳи худо бошед тамошобинони азиз, ҳамагита худованд нигаҳбон бошад.